25 март сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ҷалолиддини балхи вилояти хатлон идома ёфт. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо истифода аз фурсати мусоид бо хислатҳои наҷиби инсондӯстӣ ва бо риояи анъана ва суннатҳои хоси наврӯзӣ аёдати наздикону пайвандон ба дидорбинии фарзанди падар ва пайвандонашон омаданд. фарзандону наберагони хонадон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро гарму самимӣ истиқбол гирифта, ҳамчун нишони эҳтиром барои бобои худ шеърҳо қироат карданд. салом эй пешво марди худодод, бикарди аз сари нав кишвар обод. ҳама аҳсан, ҳама хонем таҳсин, ба он фарзона модар ки туро зод. пайи ҳифзи ватан аз хоб мондӣ, гаҳе аз дида ҷое ашк рондӣ. ба сад азму талошу заҳмати беш, ватанро бар раҳи ваҳдат расондӣ. худо хандид бар рӯят, амон бош, сарафроз одами рӯи ҷаҳон бош. магӯ зинҳор рӯзе пир гаштам, ҳамеша пешвои тоҷикон бош. бале исмоили сомон ту ҳастӣ, шукӯҳи бахти нурафшон ту ҳастӣ. муборак ҷашни истиқлолу ваҳдат, ба қалби тоҷикистон ҷон ту ҳастӣ. шукри ваҳдат, шукри бахти пойдор, пешвор дорем ифтихор. бемалол аз заҳмати пайвастааш, гулгулафшон аст меҳан чун баҳор. пешвои миллати мо, ҳамнавои кӯли мост, ҷониби фардои неку, раҳнамои кӯли мост. ҳомии дини мубину, ҳомии халқи худост, раҳбари дардошно, дилошнои кӯлост. خود دانشجو شده هستن؟ من دانشجو یخمی رشته تجارتی. تجارتی؟ بیزنسمن میشه؟ دیپلمات сари дастархон президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо хоҳарбузургашон суҳбати самимие доир карда аз ҳолу аҳволашон пурсон шуданд ва барои шод кардани арвоҳи гузаштагон дуову фотиҳаи нек намуданд. инсондӯстӣ, эҳтирому қадршиносии фарзандони падар ва пайвандон, огоҳ шудан аз ҳолу аҳвол ва шароити зиндагии онҳо аз хислатҳои бузург ва шоистаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. зимни ҳар як мулоқот бо шаҳрвандони мамлакат пешвои миллат дар бораи дӯст доштани бародарону хоҳарон, эҳтиром гузоштан ба падару модар ва ба онҳо содиқона хизмат намуданро ҳамеша талқин менамоянд. дар тоҷикистон инсон ва шарафи он дар ҷои аввал меистад. меҳру муҳаббат ва эҳтирому эътиқод нисбат ба авлод боиси сарҷамъии хонадон, рафоқати онҳо ва дар маҷмӯъ боиси муттаҳидии аҳли ҷомеа мегардад. Çağdaş idi.